ҳикоя аз осори унсурмаолии Кайковус, вазири ободкор. як шоҳи Форс аз вазираш хашмгин шуда, ӯро аз вазифа озод карда ва гуфт: барои худ ҷоеро интихоб кун, ки ба ту диҳам. Он ҷо бо аҳли хонаводаат зиндагиро ба сар бар. вазир гуфт: ба ман чизе лозим нест, ҷойи обод ҳам намехоҳам. агар лутф кунед ба ман деҳи вайронаеро диҳед, ки обод карда ҷойи зиндагиро барои худ созам. шоҳ фармуд, ки чанд деҳи вайрон бошад ба ӯ нишон диҳанд, то ки интихоб кунад. дар мамлакат ягон деҳи вайрон пайдо карда натавонистанд, ки ба ӯ бидиҳанд. ин хабарро ба шоҳ расониданд. вазир гуфт: шоҳо, ман медонистам, ки дар ин қаламрав деҳи вайрона нест. акнун ки вилоятро аз ман гирифтӣ, ба касе деҳ, ки ба вақти рафтанаш ҳамон тавре ба ту супорад, ки ман супурдам. шоҳ ба хизмати арзандаву шоистаи вазир офарин хонду аз ӯ узр хосту вазоратро аз нав ба вай супорид. панд: вазир бояд ба ободии мамлакат машғул шавад, то ки забонаш ҳамеша дар назди шоҳу гадо дароз бошад ва аз чизе бим надошта бошад.